салом алейкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз тамоми намуди мошиное ки шумо хостагиен, ҳамаи намудша дидагием. видео дарозай, барои ҳамин якум лайкро зер кунед, баъд ба ҳазур тамошо кунед. мегзарем ба қисми мошинҳо. якум аз мошини ВАЗ 2114 сар мекунем. ВАЗ 2114 солиш 2011, нархша 27000 сомонӣ мега. объёмаш як ҳафтаи бародаро. кадоме харидор боша марҳамат, рақамҳо барои занг задан 909 99 09 93 занг занед. ва мегзарем ба Opel Zafira. Opel Zafira солиш 2002, нархша 45000 сомонӣ мега. мошин бисёр дар ҳолати хуб тоза қарор дорад. бубинед, объёмаш DVD ай дӯстони азиз, бензин, газ, автоматикай. мега механикай, объёмаш 1.6, бензин, газ. мошина бубинен, мошин бисёр дар ҳолати хуб қарор дорад. рақамҳо барои занг задан 928 32 81 81. ва мегзарем ба мошини Chevrolet Lacetti ки солиш 2004, нархаш 22000 сомонакай, объёмаш 1.6, автоматикай, бензин, газ. ҳама тарафа мошин дар ҳолати хубай. бибинен хитон кадоме ки гирифтанӣ бошад. рақамҳо барои занг задан 934 44 47 58. ҳамватанони гиромӣ, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро дошта бошед, пас ширкати мо дар хизмати шумо. хатти сарҳад Қазоқистон ва Россия, мошинҳои замонавӣ буда дорои Wi-Fi. бародарои тоҷикӣ хидмонай, бародар Муҳиддин бе ягон фанду фиреб то ҷои лозима бурда мерасонанд. рақамҳо дар болои экран ва дар таги видео мебошад. занг занед ва кори худро ҳал кунед. Chevrolet Lacetti рангаш сафед, солиш 2007, нархаш 27000 сомонӣ. мошин тоза метавад дӯстон. рақамҳо барои занг задан 915 42 71 11. ва бисёр бародарои мо хостанд ки нархи мошини Leganze-ро бинед. марҳамат, Daewoo Leganze солиш 1998, нархаш 9000 сомонӣ, бензин, газ, ҳама тарафа механикаи мошин. бибинед, объёмаш 1.8 бародаро. кадоме ки гирифтанӣ бошад зурш мераса ба ҳамин нарх. рақамҳо барои занг задан 902 33 0
Тико хостан марҳамат соли 1997 нархиш 11000 сомониай, объёмиш 1 дӯстон, механикай, бензин, газ ҳамзадагиай дар тико кадоме ки гирифтанӣ бошад дӯстон. рақамҳо барои занг задан 915 01 0020. ва мегзарем ба мошини Mercedes Benz солиш 1998, нархи 60000 сомонӣ, объёмиш 1.8 бародарон, автоматикае, фақат бензинае, газ задагӣ нест. кадоме ки гирифтанӣ бошад бинен мошин дар ҳолати хубай. рақамҳо барои занг задан 927 25 0020. ва як таи дигарашро мебинем Mercedes Benz солиш 98 дӯстон, нарша 58000 сомонӣ, объёмиш 1.8, бензин, газ, ҳама тарафа хубай дӯстон. кадоме ки гирифтанӣ бошад бибинен ҳама тарафа. рақамҳо барои занг задан 988 84 88 83. ва мегзарем ба қисми Nissan Maxima солиш 2001, нархиш 30000 сомониай дӯстон, объёмиш 2. бибинен мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. кадоме ки гирифтанӣ бошад нархиш 30 дӯстон. рақамҳо барои занг задан 906 00 90 90. ва мегзанем дӯстон ба Toyota Camry. Toyota Camry солиш 2007, нархиш 78000 сомонак, объёмиш 2.4, механик, газ, бензин, мошин беҳтаринай. бибинен хитон. рақамҳо барои занг задан 918 85 89 89. ва гуфтанд ки Toyota RAV4 пешинаша бибинен. Toyota RAV4 солиш 1995, нархиш 30000 сомониай, объёмиш 2, бензин тоқа дорай, автоматикай. кадоме ки гирифтанӣ бошад рақамҳо барои занг задан 501 40 96 66. ва мегзарем ба мошине ки бисёри шумо хостен ҳамин мошинро. ВАЗ 21099 нав солиш 2003 дӯстон, нархиш бошад дӯстон 25000 сомониай, объёмиш 1.5, механик, бензин дорад. мошин бисёр хуб метавад бибинен хайхтон. рақамҳо барои занг задан 988 91 07 06. ва мегзарем ба мошине ки бисёри шумо хостен ки ҳамин нархҳои амира бибинен. Lada Priora солиш 2008, нархиш 25000 сомонӣ, объёмиш 1.6, механик, ҳама тарафа хубай. хайхтон бинен кадоме ки гирифтанӣ боша. марҳамат бибинен ҳама тарафа мошина. рақамҳо барои занг задан 987 10 10 17 ва айни замон ранги сиёҳша мебинем дӯстон. барои шумо ранги сиёҳша дидем. Lada солиш 2008, нархиш 26000 сомонӣ, объёмиш бошад 1.7, механикай, бензин дорад, газ надорад. ба ҳамин хотир бибинен мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. рақамҳоша мегӯм кадоме гирифтанӣ бошад 917 52 82 82. ва бародарон шумо чизе ки хостагем ман онро дидагим. мошини ВАЗ 2112 солиш 2003, нархиш 27000 сомониай, объёмиш 1.6, бензин, газ, механик, ҳама тарафа хубай мошина бибинен.
кадоме ки гирифтанияй бародарон рақамошам мегум 926 08 21 12 занг занед. ва мегзарем ба Opel Zafira соли 1999, нархиш 35000 сомонияй, механикаи бародаро, бензин, газ, ҳаматарафа қоидавияй, объёмиш 1.8ай, рақамҳо барои занг задан 927 47 50 59. ва бисёри шумо гуфтанд ки Opel хетчбек бинен. марҳамат, Opel хетчбек солиш 1996, нархиш 35000 сомонӣ, объёмиш 1.6ай, автоматикай, бензин, газ, ҳама тараф хубай, мошин хишруча метова гуфти гапо. марҳамат, рақамҳо барои занг задан 927 06 22 22. ва як таи дигар дорем. Opel хетчбек бубинед, солиш 1997, нархиш 33000 сомонӣ, объёмиш 1.6, бензин, газ, механик, мошин худиш тоза метова. бубинед ҳама тарафа. рақамҳо барои занг задан 926 42 77 77 ва инчунин як ранги беҳтаринро барои шумо интихоб кардем. Opel хетчбек солиш 1996, 30000 сомониш мега бародарон, объёмиш 1.6ай, мошин механикай, бензин дорай, газ, ҳама тарафа хуб метова. бубинед, рангшам бад нест, дурунша бубинед. рақамҳо барои занг задан 908 84 80 80. ва бародарон Opel Caravan хостанд. Opel Astra G Caravan солиш 1999, нархиш 32000 сомонӣ, объёмиш 1.6ай, механик, бензин, газ, ҳама тарафа беҳтаринай. рақамҳо барои занг задан 987 28 26 26. ва мегзарем ба мошини Opel Astra G солиш 2004, нархиш 45000 сомонӣ, объёмиш 1.6, бензин, газ, механик, ҳама тарафа хуб метова. мошина бубинен хитон кадоме ки гирифтанӣ бошад. рақамҳо барои занг задан 915 64 52 51. ва бисёри шумо бародарон нархи ҳамин мошинро фаҳмидан хостед. марҳамат, Opel Duty солиш 2001ай, нархиш 45000 сомонияй, объёмиш бошад DVD-ай, газ, бензин, ҳама тарафа хубай, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. рақамҳо барои занг задан 919 70 86 70. ва мошини охирон бошад Opel Astra G солиш 1999, нархиш 28000 сомонӣ, механик, бензин, газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. бубинед хитон тоза акай мошин. кадоме аз шумо ин мошинро гирифтан хоҳад, марҳамат, рақамоша мегум бародарон 928 74 77 44 занг занед. ва видеои мо ҳам ба поён расид. аз шумо танҳо як хоҳиш дорам ки дар ҳамин видео лайк монед ва наздикони худро ҳам гап занед дар ҳамин видео лайк монад, то ин ки боз ҳам наводҳои хуб бо сифат барои шумо пешкаш кунам. ва видеоро поделиться кунед дар имо, WhatsApp, Одноклассники, ВКонтакте, дар куҷо ёфтед. видеоро паҳн кунед, поделиться кунед, то ин ки дигарҳо ҳам тамошо кунанд ва мо ҳам боз ҳам хубтару навстар барои шумо
видеоҳои хубро барои шумо пешкаш кунем. худатонро назм нигоҳ кунед. иншоалло ки соҳиби мехостагӣ мошинро мешавем якҷоя. боқӣ дар паноҳи худованд бошед.